шаҳри саноатии Тоҷикистон Норак натавонистааст нақшаи буҷаро дар соли 2022 иҷро кунад. он мебоист ба буҷаи вилоят 14 миллион сомонӣ ворид мекард. солҳо давом кардани чунин ҳолат сабаби кам шудани саҳми Норак то 9 миллион сомонӣ гардид. вале ин нақша ҳам бо буҳрон рӯбарост. 5 миллион камтар таъмин кардем. мувофиқи нақша 9 миллион будем. соли 2015 шаҳри Норак баъди иҷрои барзиёди нақшаи андоз аз дотатсия ё кӯмаки давлат берун шуда буд. дар муддати кӯтоҳ ба чунин ҳол расидани он суол барангез дониста мешавад. ҳоло ин шаҳр аз ҳамон сол саҳми худро дар таҳияи буҷаи вилояти Хатлон мерасонад. дар ҳукумати вилояти Хатлон ҳам аз иҷро нашудани нақшаи Норак нигаронӣ карданд. муовини раиси вилоят камфаъолиятии кормандони андозро сабаб донист. дар Норак ба ҷуз корхонаҳои саноатӣ, нерӯгоҳҳои Норак ва Бойғозӣ ба истеҳсоли барқ машғуланд. ин нерӯгоҳҳо ба шаҳр танҳо андозҳои иҷтимоӣ медиҳанд. иҷро нашудани нақшаи ҳиссаҷудокунии Норак як сол ба ин тараф дар сатҳи вилояти ҷумҳурӣ баррасӣ шудааст. ҳоло дар вилояти Хатлон 5 шаҳру навоҳӣ ба буҷаи вилоят ҳисса ҷудо мекунанд. ноҳияи Данғара яке аз онҳо аст, ки соли 2022 тавонистааст 30 миллион сомонӣ ба буҷаи вилоят ворид кунад. аммо бо вуҷуди ин ҳукумати вилоят соли 2022 аз буҷети ҷумҳуриявӣ 603 миллион сомонӣ мусоидати молиявӣ гирифтааст. маҳмуҷон Раҳматзода, Озодӣ, Норак.